Салому алейкум, бародарон. Ина Опел Калибра сар мекунем. Моторш 1.8 буда. Солуш сол чанд ака? Солуш 93. Боз мо ҳама, короче, турун берунша шуморо нишон метем, бародарон. Чуне ки мебинем, мошин бад нест. 15 та нархаш. Номеро барои тамос, бародаро. Номеро чанд ака? 904 269 269 904, бародаро. Мо дальше мирем. 3099 на тонировкаш. Тонировка ҳама ҷо 100%. Ростига мо кругша ҳамаша мебинем. Дурунуш дурунуш бад нест. Моторш 1.5 инжектор 100%. Ака, тонировка чанд қайна? Номеро барои тамос гап мегӯзем. 907 71 71 93. 71 71 93, бародаро. На маъқул боша, занг бизанед. Нолдаи фурӯшӣ. Сол чанд буд, ака? Солш 99. Моторш 1.5 расои инжектор, бародарам. Состояниш дурунуш. Мотор шумо мекунам? Бо ҳуй кунем, ба хуб мешад. Мотор бе ҳақ пайда. Ин мотор дора, братан, коробка. Мегардонаш. Ин тарафи. Семечка да биё. Семечка да биё, бача, семечка. Бародарон, моторш 1.5. Документҳо чанд қайна, ака? То 29 январа. Номеро барои тамос як гав мезадӣ. 900 900 09 00 19 19 21. 21. Ина, бародаро, кадом ла маъқул бошад, ба ҳамин номеро занг бизанед, дар рӯи экран монда мешавад номеро. 07 07 фурӯшӣ буда, бародаро. 2009 солош. Ина дурунуш, бародаро. Чуне ки мебинед, дурунуш бад нест. Ҳама дарш қирқир мекарда, короче. Документош, бародар, 2 моҳи дига мондагиай. Мотор шумо нишонтон метавон. Номерош дар рӯи экран монда мешавад. Инҷа моторшо бардорум, соҳибаш нест. Бародаро. Моторш бад нест, моторш ченҷа. Номеро барои тамос, бародаро, 55 55 52 780. Бо дар рӯи экран монда мешавад, бародаро. 55 55 52 780. Ина, бародаро, занг бизанед. Опел Каларан. Солш 98, моторш 1.6 16 клапана. Дурунша шумо нишон метиҳам. Бача. Қафо бигирем, бо тинҷтар меояд, бародаро. Бародаро, дуруш 100%. Ягон камбудӣ надорад. Ина. Состояниш бад нест. бача. Бародаро, мошин бар нест. Нарх чанд акая? 28. 28 бародаро. Бо савдо мешавад. Бо савдо мешавад. Номеро барои тамос 904 904 04 04 22 22 34 34 бародаро, номеро дар рӯи экран омода мешавад. Занг бизанед, чақчақ кунед. 07. Сол чанд ака? 2003. Сол 2003. Як по мехӯрем, баъд мерем номери телефона диктовать мекунем шумо до бародаро. Ходовой подавой ҳамаш бародаро нав кардагиа, мошин бад неста. Нархиш 10,000 бародаро. Акая моторшо мебардорӣ нишон диҳем? Аккумулятор ҳамаш навай. Номеро барои тамос бародаро 907 00 36 25. Нархиш бародаро 10 та мега бо арзон мешавад, занг бизанед. Маашака. 012 ра по навоз гирифтесем. Мо як по мехӯрем. Документош тамом шуда бародаро. Состояниш бад нест. Маъқул боша бародаро. Мошин бад нест. Мебинем. Электропакет буда бародаро. Состояниш тенҷа. Моторш 16 клапана бародаро. Солаш чанд ака? 2006. 2006, 2006 бародаро. Документош буд шудага. Номеро барои тамос дар рӯи экран монда мешавад. Закар номеро такавва. 905 905 01 01 86 87. 86 87 бародаро. Дар рӯи экран монда мешавад. Бо занг бизанед, бо қач гап мезанем. Нарх чанд ака? 14,000. 14,000.